Ассалому алейкум дӯстони азиз, имрӯзанги навори мо дар бораи бизнеси газоблок аз 0 то 100 барои шумо нишон медиҳем чӣ қадар фоида мешавад, чӣ қадар нархаш. Навори мо имрӯз дӯстони азиз як линияи газоблок фурӯхта мешавад дар ноҳияи Дӯстӣ дӯстони азиз, дар ноҳияи Дӯстӣ дарони автобаза дӯстони азиз. Ва дар ин ҷо маҳсулоти газоблок ҳам ҳаст, фурӯшӣ кадом размер дар кор боша ҳамаш ҳаст. Видеоро то охириша тамошо мекунем дар бораи ҳамин линия ва маҳсулото дар бораш пурратар маълумот мерасонем. Видеоро то охириш тамошо кунед дӯстони азиз. Акнун пурратар маълумота аз ҳамин соҳиби сех аз акай Асиддин мегирем. Акай Асиддин, салому алейкум. Алейкум ассалом. Ака состед, саломати хуб, аҳволнас? Тенҷи. Худо башкур раҳмат. Хуб, дар бораи ин линия пурратар маълумот дем. Линия чӣ хел сохтагӣ ва чанд сомон аст, дар комплект чию чӣ ҳаст, барои чӣ фурӯхта истодааст. Барои ҳамон бо бар обуначиҳомо пурратар маълумот метем. Дар комплект чию чӣ ҳаст, дохил мешавад, ҳамаша фаҳмода равем. Дар комплект ин сехта мақсад автомат резка доранд. Як нишон метем. 19 дона қолаб дора. Мақсад сех 100% кор мекуна. Агар дар кор боша, ана пага саҳар кора сар карда мешава. 100% кор мекуна. Тайёр. Автомат резка мемонад, кадом размер дар кор боша буридан мегирад. Размер дар кор боша, ина автомат резкада тросоша алиш мекунем, размерда мемонем, мебирем, тайёр мекунем. Фаҳмо. Чӣ хели размер дар кор боша мардумда. Акнун роз як тарафи қолаб боша нишон метем. Майли. Ипара ина дӯстони азиз тайёрай релес қатъи мондагиян чанд қад дар кор боша бароварда мегирем. Дар комплект чанд та қолаб дорем гуфтем? Дар комплект 19 қолаб дорем. 19 та қолаба. Ҳама қолабо ҳолати 100%. Ягон камбудӣ надорад. Мақсад ягон градусош каҷалашидаги нест? Не, мақсад размер блока мебинем. Ана баъд диёр мешава қолаб чӣ хелай. Як листоша размершо гап задаем, талшинаш чанд? На размер 38 ай. 38 размер лист. Ай Ӯзбекистон овардагием сеха. Қолабора, автомат резко, мишалко, ҳамаша ай Ӯзбекистон овардагием. Ана иҷа кор карда истам. Фаҳмо. Унҷа акнун барои раствор тайёр кардан ҷоша нишон медем. Ҳо, ана унҷа мишалка ҳастай, раствора уҷада тайёр мекунем. Мақсад ана ҳозир вақте ки ин сеха харидорӣ кунад, ҷош тайёра мегира, истифода бурдан кадан мақсад ҷой ана аренда гирифтагием. Мақсад мо ана сеха мефурӯшем. Сех фурӯхта мешава. Фурӯхта мешава. Ана арендара месупора, кора пеш бурдан мегира. Соҳиби ҷош тайёра салқи нада кор кардан. Ҷой тайёр ҳама навес кадагия. Мишалко 100% кор мекуна. Ина бучко барои ой ина иҷада мерезем, ина ҳама релс қатия. Як даст қатӣ кашида мешава, мақсад исӯси гузаронда мешава. Иҷада мерезем, уҷа мебурорем, мемонем, даболош киломка қатӣ. Маҳкамаш мекунем. Баъд тайёр мешава, уҷада автомат резкада мебурем. Мардумда чӣ хеле размер дар кор ҳамин бошад. сеха харидорӣ кунад чанд кас бояд кор кунад? Иҷа 3 кас кор мекунад. 3 кас. 3 каста нормал. 2 каста вазмини мекунад, 4 каста камтар мақсад. Тахминан размери 20 ёки 25 чанд дона мебарад як реста? Размери 20 боша, ана 228 дона мебарад. Як реста. Ана размери 25 боша, 171 дона мебарад. Бо 19 дона 15 ҳак борик мебарад. Ай бараш, ай як бараш. Фаҳмо. Ана инда як реста мақсад чанд соат вақт талаб мекунад? Ин ана 19 қолаба рехтанда максимум 2 соат вақта мегирад. 2 соатта 19 қолаба пур мекунем, иҷа гузаронда мемонем. Баъд ягон ним соат 20 минут пас уже ай у сариш буридана сар мекунем. Фаҳмо. Яъне ки бисёр сахт нашида аз автоматика бурида мегирем. Мақсад камтар сахт шида бурава, тросо мекана. Фаҳмо. Ина дӯстони азиз системаш тайёра, масъалаи овуш бошад, масъалаи мишалкаш бошад, тайёра. Ин мишалкаш барои як ҳолатда мерасад, мумкин аст? 24 соат свет аст? Свет муаммо нест. Свет красный линия. Красный линия. Бемор истифода бурдан мегирад. Зимистонда ҳам проблема намешава свет. Свет красный линия. Масъалаи об бошад об гарм кунӣ, барои об гарм кунӣ кӯмир қатӣ об гарм мекунем. Як аппаратча нишон медем, об гарм кунӣ мешавад. Ина иҷада катёлиша дурунишда мондагӣ. Ина катёлиш дурунишда полни кӯмира пур мекунем, алло метием, инҷа циркулясиони насосош ҳастай. Мақсад сех 100% кор мекунад. Мемона истифода бурдан мекунад. Дар кор боша, пага сарам сар кунӣ кора мешавад. Фаҳмо. Ана акнун як савол мешавад. Ҳамин қадр бизнес рафта истодааст. Барои чӣ фурӯхта истодааст? Ҳамуна мо пешниҳод карда метавонем?
ҳо ана ин сех се соҳиб дора аҳа прибили сех аҳа се соҳибда ками кадиста яъне рости ки гапа мегӯям фоида се фоида се тақсим тақсим мешавад се тақсимда фоидаш камтар кам шидааст Кам шидааст, барабар. як кас боша аҳа ин фоидаи хуб мешавад ана акнун 100% набошадам дар як рӯз як рехтанда тахминан чанд қа фоида мешавад ки мардум ба интереси шавад ки пага мера бихараву Фоидаш- чанд қа фоидаш ҳаст ки вай бигира фоидаш ана вобаста дар размера агар як рӯза даҳак бирезӣ пулни хуб қиматтараи даҳак 10 сомон акумаса ана 600-700 сомон як рӯзишта фоида дорад Фоида ҳаст. тоза агар Тоза? размери калон боша Аҳа. на ай 500 сомон то 700 сомон тоза фоида дорад ана ҳаққи работчикову аренда пуливу току сементу расходу сементу куму вай расход ҳисоб намеша не тоза тоза фоидаша гуфтистам ай 500 сомон то 700 сомон 650 сомон фоида дорад размери калонушта чи ҳаму хулас ай 500 сомон то О, 700-800 сомона о. як рӯза фоида ҳаст то 700 сомона ҳаст ина дӯстони азиз марҳамат акнун як кас бошад бо фоидаш нақса мешавад барои ҳамин О. 3 нафар шидисай фоида бисёр пам шидисай ки кам мешавад ҳар як касда ана акнун ҳозир ҳамин комплекташ чанд сомон мешавад барои фурӯшаш як гап зада Ана- барои нақша нақша 200 000 сомон гуфтистем аҳа ана харидор боша биёя ҳамиҷа маслиҳат мекунем аҳа бо як нормални муомила дорад муомила дорад. ай 200 000 бо муомила дорад яъне ки вақте ки ина харидорӣ кард чӣ қуш мекавад чанд қа қуш кардан ҳар кор чӣ чанд қадар бридан ҳар кор фаҳмидам акахата чанд рӯз дар кор боша як рӯзай ду рӯзай се рӯзай чор рӯзай чанд рӯз дар кор боша худам ҳамиҷада меомӯзам ёд метен аз нол то ёд 100% фаҳмиданам ҳама чизра ёд метавам нишон метавам агар дар кор боша бо миём бо ҳамиҷа ёрдам мекунам чизша намефаҳмам ҳамаша мефаҳмам яъне ки дар инҷа постоянни клиент ҳаст клиент ҳаст клиент ҳастан бемалол истифода бурдан мегирад мешавад мақсад ки бо худатон клиент доред дар кор шавад клиентотонам ба ин соҳиби харидаги одамда спорида мегирад бемалол рафта мегирад ҳамн хелай фаҳмо ина соҳиби навшта метием ҳамн клиент боша ин номера метам номер ҳамин постоянни номера ҳаста якта ин номера метам соҳиби навда агар боша харидор фаҳмо ина дӯстони азиз 200 000 газоблок линия фурӯхта мешавад яъне ки 19 та қолабқати навес тайёра фақат аренда платаша меспора коргарша мемона истифода бурда мегирад тайёр бизнес дӯстони азиз ака ҳастидем ҳозир дар ноҳияи дӯстӣ қарор дорем кадом минтақа равон карда истодааст кадом минтақа бисёр харидорӣ карда истодааст асосан анами райони дӯстӣ аҳа ана район худаш берунтараш ана бо сини гаравтӣ сеюм канал чорум канал эшбек ишбек бо колхоз киров свердлов лебаб ҳамиҷо таъмин кардистем бо райони колхозобод гулистонам рӯй кардагием ака бо чапаевам рӯй кардагием агиҷоз акас боша таъмин кардистем мумкин бисёр кас дидаги бошад акаи асли дина марҳамат бемалол занг зада муроҷиат карда мегирем мисол фикрҳои шумо чӣ қадр аст фикртон бемалол дар комментара менависед дӯстони азиз сифати чӣ хел омадаи сифатоша дар комментара бемалол нависед ака ҳастидем вақте ки ино 200 000 сомон харидор мекунанд дар ин комплект чӣ дохил мешавад комплект дохил мешавад ки ана ай рӯи замин чӣ боша ин ами релсо оҳано анами стойко шифру тахта яъне ки ҳамин навес полни анами релсо ҳама anu чида дохил мешавад фаҳмо яъне ки автомат резка релс навес тумо холабо хулас мешалка ва барои обгарм кардан тен хулас чизе боша якта забор девор мемонад ва битон мемонад забор мемонад забор ай ҳамсоя и замин ай дигар кас аренда гирифтагием замин мемонад мақсад дигар ҳамаш ай рӯи замин навес павес стойка релсо ҳамаш даи сехта медонад яъне ки агар битона дар ҳамин ҷа аренда биспора кор кунда мешавад набошад букушона бигирад барава дигар ҷода бикунад ҷои худаш боша мешавад фақат замина мемонад ай рӯи замин чизе боша канда бурда дар дигар ҷой ана установка карда корша пеш бурда мешавад фаҳмо ин дӯстони азиз хулас дар ҳамин ҷо чизе ҳаст дида истодед ҳамон дар комплект ҳаст аз биғази ҳамин газоблоки маҳсулот истодан дӯстони азиз хулас ҳамин ҷа чизе ҳаст
дар комплект дохил мешавад. Автоматреска бо ина қолабо, стул, шифро, тахта ва бочка чизе ҳамҷа ҳаст, ҳамаш дар комплект дохил мешавад. Баъд ҳамин сехро чанд сол шид ки фаъолият бурдест? ана ровно 1 сол шид. Аҳа. А 1 сол ай сарш то ҳамин рӯза хидм ҳамҷада кора пеш бурдестам. Яъне ки главниш дар инҷо худатон мест. Ҳамхелас? яъне ки сифати қолабош ба хиёлам гум шидагӣ нест. Не, сифати қолабо 10% гум шидагӣ нест ака. Хидм ҳамиҷа хидм сабиратш мекунам, бачаҳо коргаро ёрдам мекунам. Ҳамаша хидм инҷа назорат мекунам. Вақте ки кор ба анҷом расид, ҳамаша тоза карда, нами хел сабиратш мекунем, баъди кор тоза карда мемонем. Чун азиз, таъриф кардан илоҷаш нест, мақсад ки худатон мебинед бо чашми худатон, сифаташро ҳамаашро мебинед сон аз, яъне ки таъриф кардан лозим нест. Сифаташро омада худатон бо чашми худатон дида бо мемона харидорӣ кунед мешавад. Нами релсора ҳар рӯз руған мекунем да? Смазка. Руған мекунем. Ҳолатша гум накунам пашимникош вастай тагишда. яъне ки рафту омадаш бо нағз мешавад. Осон мешава рафту омадаш. бисёр домора аз газаблок бисёр сохтестанд, хунор аз газаблок бардоштестанд сон азиз, талабот бисёр аст сон азиз барои газаблокро. Анакунун бошад сон азиз, сифати газаблокро ва нархоша гап зада мерем, чанqa размер бароварда истодааст. Видеоро бо давомиша тамошо кунед сон азиз. Анакунун сон азиз, ҳамин аз линияи газаблок буромадагӣ маҳсулотошро нишон медиҳем. Дар ин ҷо 1, 2, 3, 4 ва 5 намуд размер дорем. дар ин ҷо бо як варианти хуб буромадаги 5 сантиметр. 5 сантиметр барои чӣ бошад сон азиз? Хел хонора ай семин блок бардоштаги дурунгиша 1 градуша, яъне ки кафелни клеқати аз дарун, яъне ки чинна буромада меравад сон азиз, хона барои гарм шудан. яъне ки утеплит ҳисоб мешавад сон азиз. Анакунун ва сифаташро ва нархошро гап мезанем, чанд сомон аст. Хоб ака ҳастидин, аз размери калон сар мекунем, мақсад гап зада мерем. дӯстон азиз, гуфта истодан ки барои размери градусш гум нашидан 98% гарантияш қатъӣ мебиёен. ҳамин уголок қатъӣ чен мекунем, чанд градус мақсад хатогӣ дорад ё ки надорад. Ба размери 25 нархоша гап зада равем. Размери 25 ана 23 сомон гуфтестам, ан ҷойшда истодагӣ. Ана бо ягон муомила мекунем. Муомила савдо мешавад, а? Савдо мешавад. Масъалаи доставка, мисол бор карданаш чӣ мешавад? Доставка бору фурор уш договорное. Договорное мешавад, а? Тахминан мисол як таша бораи бор кардан чанд сомон мегирад? Ана и 25-ка 70 дирам мегира бор кардана. Ана 20-ка 50 дирам мегира, ана 15-ка 30 дирам мегира. 30 дирам. 10-каш 20 дирам. 20 дирам барои бор карданаш. Бор карданаш. Фаҳмо. Анакунун ҳозир размер 25 мон, ана 23 сомони иншоалло бо савдо мешавад. Савдо мешавад. Фаҳмо. Дӯстон азиз, як бор ина уголок қатъӣ наздиктар мебиёрем, нишон медиҳем. Ина уголок дӯстон азиз. Як аз наздик омада нишон медиҳем. 25 рона 25 дӯстон азиз. мақсад 98% гарантия медиҳем барои размерош. Ва размери 20 мон гап мезанем. Инаш 20 мон чанд сомон ака? 20-так 19 сомон гуфтестем размери 20-така. Ишам савдо мекунем. Фаҳмо. Ва размери 15 15 сомоной, 10 сомоной, 5 сомоной. 5 сомон. 5 сомон ина дӯстон азиз, ба хиёлам дар дигар сехо и 5 сантиметраш нест. ҳамхел аса? бисёр ҷо ҳаст, бисёр ҷода нест. Ина барои ҳамун афзалиятеш ки барои даруни хонада обшивка кардан аз симблок бардошта бошед, ин як рад мечине, хона бо хела гарм хунукида муҳофизат мекунад. хулас аз номи каналмон биёяд, яъне ки аз номи канали Колхозобода биёяд, худохоҳад бо ягон сум скидка арзон мешавад. Хелас ака? Ҳо ака. аз номи канали шумо агар биёяд мардум 5% скидка мешавад. бо мақсад ки аз нархи ҳозир гуфтагимон арзон мешавад, бо 5% дига скидка. ҳо ака. фаҳмо. баъд кадом территориро доставка кардан метавонед? Доставка барои мошин рӯй кардан муаммо нест, хелас? мошин дорем, ҳамаш договорной ака. фаҳмо. любой ҷой рӯй карда бурда метиҳем. ина бачаҳои парада бор кардесанд? мақсад ки тайёраш ҳаст ё ки заказ қатъӣ шидеста? чӣ хел успед кардесанд? тайёршам ҳастай. ҳозир инами истодагӣ блока ҳама заказ қатӣ. Заказ қатӣ. мақсад айҷа рехтесем бурдеста, рехтесем бурдеста. мерезем, я дар се рӯз хоп мешава, рӯй мекунем. ҳама хизмат дорем. бору фурору доставка ҳамаш договорной дорем. яъне ки агар заказ кардани бошад, тақрибан чанд рӯз ҷиддат кардан места? мақсад ана 1000 дона заказ кардани боша 4 рӯз мебурорем. 4 рӯза тайёр мешавад. ягон 2 рӯз места баъд рӯй мекунем. фаҳмо. дӯстони азиз, ина нархҳои газаблокро барои шумо нишон додем ва линияш фурӯхта мешавад.
дар навор тоқиша тамошо карда бошед дӯстони азиз, ба сабаби чӣ фурӯхта истодааст. Мо ҳамаша барои шумо гап зада рафтем. Рақамҳо дар зери навор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат кунед, нархоша фаҳмиден. Агар аз номи канали Колхозободӣ гап задем дӯстони азиз, нархоша гуфтагием бо арзон мешавад, бо 5% дига худохоҳ барои шумо скидка бонус дорад дӯстони азиз. Акнун бошад дӯстони азиз, видеоро то охири тамошо карда бошед. Акнун эксперимент мекунем, як таша мепартоем, як таша саморез мезанем, як сател хама кашон мекунем ки сифаташ чӣ хел мешавад. Як таша размери маълум 15 як мепартоем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ё бисмиллоҳ. Замин бетон аст дӯстони азиз, тамошо кунед. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ё бисмиллоҳ. Ина дӯстони азиз, тамошо кунед. Як та лавш бетонда зад омад. Як наздиктар мебиёрем. Биёрем. ҳоли газаблок мо то охиша хушур қоқ шидагӣ нест. Тамошо кунед, дарунаш нам истодааст. Ина берунаш қоқ шидагӣ, дарунаш нам. Ина дина рехтагӣ, ина партофтем дӯстони азиз. Як гунаш ҳам хел рехта рафт тамом. Акнун бошад дӯстони азиз, як та газаблокта саморезро сахт карда кашон мекунем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ана акнун кумро кашон мекунем. Ё бисмиллоҳ. Ина дӯстони азиз, як наздиктар мебиёрем. Ина як сател поли қумас бипара, ина саморез истодааст. Хулас дӯстони азиз, сифатро шуро дидани бошед, наздаш биёед, мақсад баъд харидорӣ кунед мешавад. Дар хизмат шумо акаи Асадӣ мешавад. О, бале ака. Ана бо як маълумот мақсад ана сехи мо фурӯхта шава ё нашава, на иҷада барои мардум фурӯхтан ана газаблок мо буровардан мегирем. Агар сех фурӯхта шава, соҳиби навш кор пешо фаъолият мебарад. Фурӯхта нашава, ма худам иҷа кор фаъолият бурдан мегирем. О, пеш бурдан мегирем мақсад. Блока буроварда мардума таъмин кардан мегирем. Фаҳмо. Хулас дӯстони азиз, рақамҳо дар зери навор ҳаст, бемалол занг зада муроҷиат кардан мегирем. Манзили мо ноҳияи Дӯстӣ мешавад, дарони автобаза ва наздаш дӯстони азиз, мошина техосмотр мекардагӣ ҷо аст. Хулас ин завод, яъне ки ин линия фурӯхта шуд нашуд, доимӣ худо хоҳад маҳсулоти газаблок мешавад. Бемалол занг зада муроҷиат кунед, нархоша барои шумо фаҳмондем, арзон мешавад. Агар вақте ки бо харидорӣ кардед, худо хоҳад дӯстони азиз, бо 5% дига аз номи канал гап задем, барои шумо бо бонус дорад. Касоне ки ба дӯстони азиз линия бизнеси газаблок дар кор бошад, марҳамат бемалол занг зада муроҷиат мекунед, ҳамин видеоро ба ҳамоно равон мекунед. Маҳсулоти газаблок дар кор бошад, ин видеоро сонад максимале ба ҳама паҳм кунед, нархоша фаҳмад дӯстони азиз, бемалол омада харидорӣ кунад. Саломат бошед дӯстони азиз.